Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз дар бораи ҷанги Саймумин Мадиев ки бо лақаби Сайкача ё Метро Люблино работаи машҳур аст гап мезанем. Мо барои шумо як абзори хуб омода кардем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Ва пеш аз саршави видеоролика ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба Инстаграми мо обуна шавед, чунки ҳама рӯза мо хабарҳои ММА-ро аввалин шуда дар Инстаграми худ пешкаш мекунем. Ссилкаи Инстаграм дар описанияи видео. Саймумин Мадиев ҷанговари навкори тоҷик ки чанд муддат пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо видеои Метро Люблино работаи машҳур шуда буд, дар ташкилоти хардкор ММА бо ҷанговари рус Владислав Попов дебюти худро баргузор кард. ҳамчунин шумо ҷанги пурраро метавонед аз шабакаи хардкор FC MMA ба пуррагӣ тамошо кунед. маҳорати варзишии Саймумин Мадиев гӯштини тарзи озод мебошад. ӯ 25 сол дорад. қадаш 1 метр 60 сантиметр аст. Вазнаш бошад 61 килограмм аст. Пеш аз набар ӯ иқрор гашт ки барои ғалабаи худ ба ҳама кор омода аст. Я готов на все. Мурдана ба калам мегирем бойду на не. Набардро Саймумин бо зарбаҳои масофавӣ бо пӯча оғоз кард ва ҳамин тавр дар як ҳолати аз по афтидани рақиб Метро Люблино аз фурсат истифода бурду дасти ҳарифи худро бо тапиш кардан маҷбур сохт. ҳамин тавр пас аз набард ӯ бо як ҷаҳиши зебо аз болои октагон шоми баромади худро ҳусни зебогӣ бахшид. хотиррасон мекунам ки ҷанговари ташкилоти UFC Ҷастин Гейҷи ғалабаи худро маҳз ана ҳамин гуна ҷашн мегирад, яъне ҷаҳиш аз болои девори октагон. хуб дӯстон, сараввал бо ин ғалаба Саймумин Мадиевро табрик мекунем. пас аз он бошад мураббии ӯ Ризван ММА-ро. ҳамчунин дар ин мусобиқа ҷанговарони шинохта ба монанди Муҳаммад Хейбатӣ ва Зелимхан Пулемётчик ҳузур доштанд. айни ҳол Саймумин Раҳимов дар шаҳри Москва дар толори варзишии Метро Люблино машқу тамрин карда истодааст. Ризван ММА мураббии ӯ чанд лаҳза пеш ана ҳамин расмро дар саҳифаи расмии Инстаграми худ гузошту чунин нависонд: барои мо бисёр дар кор нест, танҳо ғалаба дар кор аст ва ҳамин қадар ки меҳнатҳои моро қадр кунанд. албатта мо тоҷикон бародарон меҳнатҳои Ризван ММА-ро ва дастаи ӯро қадр мекунем ва дар оянда боз ҷангҳои Саймуминро интизор мешавем. хуб дӯстон, шумо низ дар комментария табрик кардани Саймумин Мадиевро фаромӯш насозед. Метро Люблино работаем неву Метро Люблино ба пеш навистанро фаромӯш накунед. ма боша майпаси видеои навбатӣ мешам. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доим бо шабакаи Taj MMA бошед, чунки ҳамавақт хабарҳои поп ММА-ро мо пешкаш мекунем. Tojikiston Bape!